мегуфтед ки дар фасли зимистон шумо чӣ гуна либос интихоб мекунед? ман бештар классикиро интихоб мекунам. Классикиро мафтуна инҳо классикиро интихоб мекунанд. Шумо розӣ ҳастед ба интихоби ҳамин нафар? аввал беҳтараш пурсем ки сину соли он кас чанд аст. Яъне шумо чанд сола ҳастед? худо хоҳад 13 декабр 51. Ташаккури зиёд. Медонед, мо ба шумо як савол мегуфтем. Ин қарсако баъри шумо. Ба шумо саволи мо чунин аст: вобаста ба синну сол либос интихоб намудан зарур аст агар мард ё зани синнашон аз 50 то 60 сола бошаду либосҳое ки ҷавонон ба бар мекунанд ба онҳо зебанда бошад, масалан палто. шумо тарафдор ҳастед? барои чӣ не як либос пӯшидан накунем, шинам бошад. ман худам палто мепӯшам, костюм а болош палто. хеле хуб. қарсак мезанем, зеро шумо дар маркази таваҷҷӯҳ буданро дӯст медошед. Шумо тарафдор ҳастед ва ин вобаста ба худи инсон.